дар театри давлатии ҷавонон ба номи маҳмудҷон воҳидов аз рӯи асари безаволи абулқосим фирдавсӣ шоҳнома саҳнаи театри Дирафши коваёнӣ ба намоиш гузошта шуд. муаллиф ва коргардони намоишнома Нозим Меликов бо интихоби ҳамин бахши асар нишон дод, ки қудрати мардуми зери як либо ҷамъ омада зиёдтар аст аз ҳар қувваи аҳриманӣ. Дирафши коваёнӣ худ қисса мекунад аз мардуми тоҷик, яъне чӣ хел ливо бардошта буданд, яъне соҳиби парчам ҳастем мо асрҳои аср. ва имрӯз низ ҳаким фирдавсӣ як маротибаи дигар аз саҳна, яъне дар китоб достони заҳок ё достони Дирафши коваёнӣ дар китоб фақат ҷой доштааст, китоб мехонданд фақат. имрӯз аз саҳна бемалол бемушкилот тамошобин дар муддати 1 соату 10 дақиқа як бардошти калоне мегирад. намоишнома бори аввал соли 2017 дар озмуни парасту ба намоиш гузошта шуда буд, ки барандаи шоҳ-ҷоиза гардид. баъд аз он маротибаҳои зиёд рӯи саҳна омад ва тамошобинони зиёд ҳам дошт. соли гузашта бошад намоишномаи Дирафши коваёнӣ дар ҷашнвораи байналмилалии театри дар ҷумҳурии Қазоқистон соҳиби ҷоизаи беҳтарин намоиш гардид. ба хотири ҳамин маъруфият бо пешниҳоди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бори дигар рӯи саҳна гузошта шуд. қабл аз ин кормандони дастгоҳи иҷроия бо наздикони худ ба дигар театрҳои пойтахт ба тамошо рафта буданд. намоишнома бо саҳнаи ҷолиби дар атрофи парчам ҷамъ омадани персонажҳо ва бо қироати шеъри ифодакунандаи муҳтавои асар оғоз ёфт. ин лаҳзаро тамошобинон бо диққат тамошо мекарданд ва интизории онҳо барои дидани лаҳзаи баъдӣ зиёдтар мешуд. барои омода намудан ва ба намоиш гузоштани ин асар коргардон ҳунарпешаҳои бомаҳорат ва ба нақшҳо мувофиқро ҷалб намудааст. тасвиру ҳаракат ва имою ишораҳои ҷолибро дар назар гирифтааст, ки намоишномаро рангинтар месозад.